муждаи фарҳангӣ аз ҷумҳурии Марокаш ҳунари волову қадимаи навбатии тоҷикон мақоми байналмилалӣ гирифт. Номинатсияи кирмакпарварӣ ва абрешимбофӣ ба рӯйхати мероси фарҳанги ғайримоддии ЮНЕСКО ворид шуд. Ин пешниҳоди муштараки ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Афғонистон, Эрон, Озарбойҷон, Туркия, Туркманистон ва Узбекистон мебошад. Ин собитгари он аст ки миллати тоҷик дар ҳақиқат дорои таъриху тамаддуни омӯзанда буда, офаридаҳои маънавии он то имрӯз барои башарият намуна ва роҳнамо аст. соҳаи пилапарварӣ яке аз соҳаҳои қадимии мардуми тоҷик ба ҳисоб меравад ва ин таърихи тӯлонӣ ҳам дорад. чӣ хеле ки медонем, мардум ба ин шуғл бисёртар машғул мешуданд, аз қадим касби худ интихоб карданд ва ба воситаи ин эҳтиёҷоти худро қонеъ мекарданд. ҳамзамон дар ин самт, дар заминаи кирмакпарварӣ, соҳаи абрешимбофӣ, ресандагӣ, дигар соҳаҳое ки ҳунарҳои мардумӣ мебошанд, рушд карданд. айни ҳол дар Тоҷикистон ба ин соҳа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда мешавад аз тарафи ҳукумати ҷумҳурияти Тоҷикистон, аз тарафи сарвари давлат, пешвои муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ва бинем ки дар ин соҳа як қатор санаду меъёрҳои ҳуқуқӣ ба имзо расиданд, аллакай барномаҳои давлати таҳризӣ шуданд. кирмакпарварӣ ва абрешимбофӣ сеюмин номинатсияи муштарак аст ки мақоми байналмилалӣ мегирад. қаблан санъати мусиқии шашмақом ва ҷашни Наврӯз ҳамчун мероси ғайримоддии ЮНЕСКО сабти ном шуда буданд. инчунин аз ҷумҳурии Тоҷикистон то ин муддат се номинатсияи фарҳанги ғайримоддӣ дар шакли мустақил оши палав, чакан ва фалак ҳамчун мероси ғайримоддии башарият сабти ном гардиданд. ҳамчун мероси фарҳангӣ ғайримоддӣ дар ЮНЕСКО қабул шудан ҳам метавонад ҷиҳати рушд ёфтани соҳаи кирмакпарварӣ ва мусоидат намудан барои пешрафти ҳамин соҳа саҳми босазо гузорад. кирмакпарварӣ барои миллати тоҷик шуғли қадима ва мардумӣ ба ҳисоб меравад. аз пила аз қадим матои адрас, атлас, шоҳӣ ва намудҳои гуногуни либос барои мардону занон истеҳсол карда мешуд. акнун мақоми байналмилалӣ гирифтани ин пеша метавонад ба равнақи ин самти ҳунари кӯҳани тоҷикон такон бахшад. ин пеша аз ҳама дарак медиҳад аз он ки ин аллакай шуғли қадимаи мо гаштааст, шуғли қадимаи мардуми тоҷик, ва ҳоло ин мақоми байналмилалӣ гирифтан метавонад то ҳадде соҳаро боз ҳам муаррифӣ намояд, пеш барад. тайёр намудани матоъҳои табиӣ аз ҷумла атлас, адрас ва дар дигар соҳаҳо, ба мисоли соҳаи тиб, яъне тайёр намудани доровориҳое истифода карда мешаванд. инчунин дар авиатсия истифода карда мешавад ки ин яке аз ашёҳои пурқимати табиӣ ба ҳисоб меравад. кирмакпарварӣ яке аз самтҳои асосии соҳаи кишоварзӣ ва саноат ба ҳисоб рафта, бо мақсади рушди он пайваста тадбирҳои муҳим амалӣ гардонида мешавад. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 июни соли 2021 оид ба барномаи рушди соҳаи кирмакпарварӣ ва коркарди пила барои солҳои 2020-2024 ба имзо расонида шудааст, ки яке аз заминаҳои асосии таконбахш барои тараққиёти ин самт дониста мешавад. ҳамзамон бо пешниҳоди асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон замини тудзорҳо ба муддати 10 сол аз пардохти андози ягонаи замин, инчунин шахсони ҳуқуқие ки ба коркарди пила ва истеҳсоли матоъҳои шоҳӣ, атласу адрас ва дигар маснуоти бофандагии дастӣ машғуланд, аз пардохти андозҳо пурра озод карда шуданд. ин ва дигар тадбирҳои андешидаи ҳукумати мамлакат дар рушди минбаъдаи ин самти асосию таъминкунандаи корхонаҳои саноати сабук бо ашёи хом такон мебахшад. санаи 22 декабри соли 2021 дар паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олӣ барои ваъзи соҳа баъзе сабукию пешниҳодҳо намуданд. пешниҳод намуданд ки 10 сол заминҳои тудзорҳо аз андози ягонаи замин озод карда шавад. инчунин корхонаҳое ки ба коркарди пилла, атласу адрасбофӣ ва маснуоти бофандагӣ машғуланд, аз андозҳо пурра озод карда шаванд, ки ин
имконият медиҳад ҷиҳати рушди соҳаи пилапарварӣ ва таъсиси садҳо ҳазор ҷойҳои корӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла барои бонувону занони маҳаллӣ. дар рӯйхати мероси фарҳанги ғайримоддии ЮНЕСКО сабти ном шудани номинатсияи кирмакпарварӣ ва абрешимбофӣ агар аз як ҷониб арҷгузорӣ ва эътирофи тариху тамаддуни қадимаи миллати тоҷик бошад, аз ҷониби дигар такон мебахшад ба таъмини рушди дучанди кирмакпарварӣ ва абрешимбофӣ дар ҷаҳон. яъне шуғл ва таърихи қадимаи миллати тоҷик тадриҷан дар ҷаҳон ба таври оммавӣ мавриди омӯзиш қарор мегирад. ин ва дигар дастовардҳо бо шарофати истиқлолияти давлатӣ натиҷаи тадбирандешиҳои доимии роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат дар самти тарғиб ва муаррифии таъриху тамаддуни миллати тоҷик дар арсаи байналмилалӣ дониста мешавад. наврӯзшоҳи азизулло, Фарҳоди Восе, барномаи ахбор.